аҳолии тоҷикистон ба 10 миллиону 200 ҳазор расид, вале дар баъзе манотиқи кишвар таваллуд камтар шудааст. барои намуна зоиш дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар соли гузашта 10.5% коҳиш ёфтааст. аз сӯи дигар ин шохис дар душанбе бо суръат боло меравад. таваллуд нисбат ба соли 2022 3887 адад зиёд буд. акбар субҳонов, мудири шӯъбаи демографияи пажӯҳишгоҳи иқтисод, афзоиши таваллудро дар шаҳри Душанбе ба кӯч бастани сокинони рӯстоӣ ба пойтахт рабт медиҳад. ҳама давлатҳо ҳаракат мекунанд ки амин аҳолӣ аз деҳа ба шаҳр биёяд. барои чӣ? ин аҳоли шаҳр хоҳӣ нахоҳӣ маълумотнокӣ баланд мешавад, сатҳи зиндагӣ баланд мешавад, маърифатнокиш дигар хел мешавад. маҳдуд карда наметонӣ. доктор Шамсиддин Қурбонов мегӯяд ки миқдор асос нест. мо чӣ кор кунем ки дар мавриди таваллуди фарзанд саломатимон аз даст надиҳем ва муҷиб ба марги мири кӯдаки модар нашавад. оилаҳо шикаст нахӯранд, саломатиашон аз даст наравад, маъюб нашаванд. Шамсиддин Қурбонов илова кард ки афзоиши таваллуд ба хадамоти тандурустӣ ва соҳаи маориф мушкилиҳои камбуди ҷой дар боғчаҳои бачагона ва муассисаҳои таълимӣ эҷод мекунад. дар як сол чанд та боғчаву чанд та мактабу чанд та синфхонаи иловагӣ дар мактабҳои таълимоти миёна ба истифода дода мешавад. яъне суръати ба истифода додани мактабҳои нав, синфхонаҳои нав, ҷои нишасти нав, ҷои хоби нав хело зиёд аст суръатш. аммо вақте ки ман мегӯям ки бояд дар стратегияи рушд омили демографӣ аз он ҷумла нишондиҳандаи таваллуд бояд ба инобат гирифта шавад, ин ба он маънӣ аст ки дар 10 солҳои охир ҳамин нишондиҳанда мушкилзо нагардад барои ҷамъияти мо. соли гузашта вазорати маориф ва илми Тоҷикистон хабар дода буд ки танҳо 16% кӯдакон дар кишвар бо муассисаҳои томактабӣ фаро гирифта шудаанд. ҳарчанд аз соли 1991 то ба ҳол беш аз 700 кӯдакистон бунёд шудаанд.